Dushanbe Production. давраҳои мактабӣ аҷаб рӯзо будак, на зидҳохӣ, на ғам, на азоб будак. ҳаёт тенҷи бад будак, ҳаё зур мегузашт. уже ти калон шудеса, уже мактаб тамом шудеса, уже шубкунӣ ти наздик шудай. неки ёли зангирӣ ма дурай, бояд ма ғарибӣ бирам. духта ваъда дод, иждатат мекунам бира ҳамара сад кардам. билета гирифтим соати 12 шаб, сини ғарибе мев омадам то пеш духта қатил духта хайри хуш кунам. духтара нигоҳ мекунам сар ҳамай нигоҳ намекунад. сину медихта чокади як бор нигоҳ кун, ма ханда табинум. мега ти ғарибӣ мерай, тира мекунан ай ма дуре дихта. охи ма ба хотири ти ғарибӣ мерам. тоқат ки суми туи мона кор када ба қарибӣ миём. ма и сари охи ғарибӣ дамерасин зинда бошан ҳар як брати ғарибум. виҷа корама сад охи ама соз афтесай. ғарибӣ хона ё чанесай гирем бехи пеҷа. иҷа азоба ай тори сарзов чаки десай. баъзе бародарои ғариб дар 40 градус хунки кор каресай. иҷа гуфтани ох як каву додарӣ нестай. агар як рӯз кор накунӣ хӯроги ойлук несай. баъзе бародарои 18 ойлука кироӣ кина ватанда. баъзеош охи мавори зангирай. занг задам да чӣ оли очама созай. ҳо бача мега очама суми туи ма кор кардам. бире хоскори куро очаки мавра дӯст медорум. беӯ намеша ӯ ҳам мара дӯст медор. очахонашон ризан охи метиян духташон амада. молики моҳина моча мегзаронум. картада чалаи фотиҳаша бихаре. як бора бигзаронша бо пеша ай ма ягон каси ка занг тиш накуна. ма девонавор боре 18 дорум ки занг мезананд. мада бачам ҳама кору садай. биё туи тагир зарон ватанда наки очам занг мезана. зиқаи гап намезана. оча чокади буфамон чико каде кори мара бачам мега. та ай ма хафа наша ҳама рисоне ки духта немега. оча пиё бас ками шухиёта химатдор накашем дамиҷа. не бача мега духта мега бача ти камбағалай зуруш мада намераса. не ма бовар намекунӣ ми гап дуруғай. чихи охи мараму ваъда дод ҳаму ғариб кадаг мара. бире бигема ҳарома 5 сола ишқима даву дуруғ бидай. марам да бадам зад ғарибӣ қапиён гаштанам. ранги май ҷаб ҳисоб дай братанои ғарибӣ ҷабрида. ятиш омада даст магриб ҷамъ кард май қади куҷа. ма фаҳмидим ки ҳаёта бети мешудай. ҳозир да бари ӯ фақат мехом хушбахтита. чақе ки метони биқаб зиндагита. ҳатиёт ки оҳи маи ғарибоя ки нагирата. ки баргарди вақт хела дер меша намебахшимта. худованд нигаҳбон боша ҳар як бародари ғариба. оча барои бачаи ғариб буди живатсиқ наша. чалара бимонда сандиқ барои соли ояндаи дига. оча худо ризо боша мерам соли ояндаи дига. зиқ наша миёрум оча ватанда як дигаша.